Лекин ба кулли мардуме, ки видеои моро тамошо мекунанд, бародаро, ирӯз чоршанбе, бозори Султонобод, 30-уми апрел, съёмка мекунем, тамошо кунем. Ина 2600 сими шунега барои бузуралак шурӯъ. Бозор чанд сими кайса, ака? Бозор 2000, 2100 сими, 2050 сими кадесташ. Ина солу хати бараш 3800 сими, 3800. Ина бараш бузбалаки шуд. Ина иша хати бараш 3000 ега. Ина барачаш нахидаш. Бозор чанд кайса, ака? Бозор худи се. То ҳеч накард яна? Сайт Файзобод чи? О, чанд Файзобод чун, ака? Конечно. Чанд сим кайса бозор, аниқ бифаҳмем, ака? Бозор ҳар хел, ака. Худат бозори, ака. То чанд сима кардам? Гирифтани бошад? Мо съёмка кардам, бисёр бачаҳо аниқ мефаҳмам, мегам, бифаҳмеда. Qancha deyapsiz? Инаша 3000 мега, ша 2500 мега, ша 1,5. Бозор чанд сими кайса? Бозор 2700 кад надодем саҳарӣ, бо ҳар хел 25, 20, ҳар хел кадид бозор. Я я думбаша съёмка кунӣ. Думбаша ширбазай чи ҳамин хеле. Инаи солуги ба бара 3000, нақай барачаш уш 4000. 3000, ака, вай 4000. Бо муомила. Бо муомила дорад. Ҳои сермасрӣ ин иш якни вай серкаш ҳазор бисра ҳазор, очубачам якни сер и такам 3000, серкам 3000. Бародаро, 10 000 кестан гова савдои аниқ ака надода. 10 000 да чанд литр шир дора, ака? Чанд литр шир дора? 4 литр метиҳад. Ин гусолаш навзоид, ака. Чандум гусалашад? Чорум. Чорум гусалаш 4 литр шир дошта. Ина пистоношам хушрӯ, ина гусалачаш модаак 15 000 мега, ака. Гова чанд литр шир дора? Панҷ сар, панҷ мега. 10-та, ду вақтиш 10-та. Гусалаш нарая, гусалаак шимода. Чандум гусалаш боша? Якум гусалаш буда. Ина ғинаҷини хушрӯ. Бозор чанд сум кайса? Бозор 14 300 кайса. Гова ака 9000 харида. Ина савдои аниқ, ой, бузбалай хушрӯ, қисирая. Ина ба қачара 8400 кадестан. Ой, савдо шава агар, намед, 8400 сум. 7000, ғинаҷинака 7000. Ина савдои аниқ 12 000 ака саҳари харида. Sakkiz million chichib berdim. 12 400 не яка бо фурӯхтиш хариди 12 400 буда, 400 сум набурош ака фурӯхтиш буд, яка харидиш. Так. Анай бқайзарда ака 14 000 харида. Чанд сумиш кайстан оли? Оли чиё? 200 сум дода. 200 сум. 20 000 мегаина гова, гови хушрӯ, пистоношам зур. Бозор чанд сум кайса, ака? Бозор чанд сум кайса? 16, бозор 16 кайса. Ина чанд литр шир дора? Шир чанд қа дора? Панҷта. Чандум гусалаша? Гусалаш чандума? Панҷум гусалаш да, гови хушрӯ, гусалак шумода. Ина ина ба хачара ака 9000 ега. Бозор чанд сум кайса? Амора нагине. Ҳа? Ира ҳар хела ка 73, 74, 75. Кадестан чанд сумай? 14. Бозор чанд сум кайса? 12 300, 12 300 када, 12 300 шкада бозор. Ина 150 сум мегирам. Ина хурӯз чуҷуакҳои 130 сумӣ. Ина инду қати 12 чуда чуҷак 800 сум. Анча deyapsan? 800 сум. Чанд сумӣ гуфтӣ? 130 сум алай. Ин ай сурх қати, ин ай сурх 120, иш 110. Хурӯзо чӣ? Бирра.